салом алайкум тамошобинони азиз, хушомадед ба канали Тоҷикон ТВ. Ба фикрам ба ҳамагон маълум аст ки мурғобиҳо, кит ва самбақа ва дигар намуди ҳайвонҳо дар намуд ва афту андом чӣ хел мебошанд. Аммо на ба ҳама маълум аст ки даҳони онҳо, яъне дандонҳои онҳо чӣ намуд мебошанд ва дар даҳонашон чӣ тавр ҷой гирифтаанд. Аҷиб шуд, ҳамин хел не? пас видеои ҳозираи мо бошад дар бораи ҳайвонҳое ки дандонҳои таҳшатнок ва аҷиб доранд мебошад. Тайёред? Пас рафтем. Гарбати кит. Кит ин дар давру замони ҳозираи мо яке аз калонтарин организми зинда дар даруни об ба ҳисоб меравад ва ба ҳамагон маълум аст ки кит чӣ тавр ғизоро истеъмол мекунад. Оё кит дандонҳои калон дошта бошад? Бале, дорад, лекин на ҳамаи намуди китҳо. Агар ба даҳони гарбати кит назар кунем, мебинем ки дар даҳонаш мӯйлабҳое дорад ки дар ҳар як тарафи челиси он аз 270 то 400 дона мӯйлаб дорад ки дарозияш ба 100 сантиметр мерасад. Ин бошад ба кит барои ғизоро ба даҳонаш даровардан кӯмак мерасонад. Пингвин. Агар шумо фикр кунед ки пингвинҳо дар нӯли дарозашон ғайр аз забон доштан ягон чизи дигар надорад, хато мекунед, зеро ки ин ҳайвонҳо бо дандонҳои худ шуморо ба ҳайрат хоҳад гузошт. Пингвинҳо дар даруни нӯли дарозашон, дар тори забонашон ба комашон дандонҳое доранд ки ба хор монандӣ дорад. аз сабабе ки пингвинҳо хӯрокро бе хоидан истеъмол мекунад, доштани чунин дандонҳо ба онҳо кӯмаки калон мерасонад. мурғобӣ. ба ҳамагон маълум аст ки мурғобиҳо чӣ тавр бадхашм мебошанд, зеро ки дар роҳ вақте ки ба ӯ рӯбарӯ мешавӣ, ҳатман ҳамла мекунад. дар нӯли мурғобиҳо ҳам дандонҳои ба монанди дандонҳои пингвинҳо вуҷуд дорад, яъне дандонҳо дар тори забонашон ва парраҳои нӯлҳояшон ки барои баргҳо ё растаниҳоро хӯрдан истифода бурда мешавад. мурчаҳо. бисёриҳо фикр мекунанд ки мурчаҳо организми хурд буда дандонҳои на он қадар намоён доранд. рост, аммо мурчаҳо дар худ мандибула доранд ки ба онҳо барои ғизо ё ин ки кашондани ягон чиз кӯмак мерасонад, лекин дар баъзе намуди мурчаҳо мандибулаашон метавонад то 270 градус шода шавад ки ба осонӣ чизҳои аз худашон калонро мекашонанд. миногабразные. ин намуд ҷондор яке аз безебтарин ҷондори обие мебошад ки ба дандонҳои гирдшакле ки дар худ дорад ба организми калон обӣ часпида, хуни онҳоро сокашро ҷафида ба худ мегирад, ки ин аз ҳама бетаъбтарин ҷондори видеои имрӯзаи мо мебошад. дандонҳои ин ҷондор ба таври гирдшакл пайи ҳам ҷойгир шудааст ва дар байни онҳо дандони камтар калоне дорад ки барои хунро макидан кӯмак мерасонад. даҳшатовар аст, ҳамин хел не? самбақаи обӣ. ҳозир бошад ҳама фикр мекунад ки чаро дар ин рӯйхат номи самбақаи обӣ омадааст. барои он ки дандонҳои самбақаи обӣ аз самбақаи оддӣ хеле фарқияткунанда мебошад. дандонҳои самбақаи обӣ аз самбақаи оддӣ даҳшатнок ба ҳисоб меравад. барои чӣ? зеро ки дар даҳони самбақаи обӣ дандонҳояш бе тартиби муайян ҷобаҷо шудааст. худатон бинед ки ин чӣ хел даҳшатнок менамояд. ва ин бошад барои самбақа барои доштани медузаҳои хурд ва дигар организмҳои зери обӣ кӯмак мерасонад.